Хатити мақсад бишапа, мехост ки хатит бишапа барои ҳамин мақсади чизо. Ма вая гуфтагиам, ки ман Лайлора ҳамин давлат овардагиам, очаш боша, чизаш боша, ман ёрдамаш мекунам. Қадима ҷанг кашид. Ма гуфтамаш, ки ма 100% ёрдам мекунам, чизе бигем, нагем. Агар та ба ҳамин хотир мара тарк кунӣ, гуфтам, тарк кун, мана фарқ надорам. Биби Лайла. Ба хотире ки ман рафтам, Лайлоро изнасиловать кардам, дар фиштар мамондам, гиря кардам, гуфтам, ки и қасол ма тайбара вақте ки сики ёдом, Лайлоро представить мекардам, и кора мекардам. И гапора нагуфти, духтари бечорара наздик нашамада, мегу, наздик наша, мегумада. Я бо нига гап фамили мепар. Наздик нашамада. Ма тура изнасиловать накардам, ту и гап. Ҷони ма дард кард, ҳам баданам, ҳам ақли рӯҳам. Ма гиря кардеста будам, зора кардеста будам: «Салима, зани ту нестам, накун, илтимос». Ма ин мавзӯра, ҳамин шармандагира маҳкам кардани, як лаҳза гапма тамом кардам. Ма ин шармандагира маҳкам кардани, маҳкам кардани, ин шармандагира фуромӯш кардани будам. Ҳаёт ма давом додам, ҳаёте ки ма 5 соли ровно кӯшиш кардестам, ки бетри лаънатӣ бисозим ячи. Манам тура хеле хитоб намекунам, ҳам эҳтиётам, лутфан. Чо? Чо? Лаънат ба он рӯзе, ки тура шинохтаам.